ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Дар имрӯза навормон 15 хонаҳо ва ҳавлиҳои фурӯшӣ мешаванд ки аксарияташон аз шаҳри Душанбе мебошанд. Аз цирк, аз дигар ҷойҳои шаҳри Душанбе ки шумо аз мо пурсида будед, аксарияташон ёфтему партофтем. Аз дигар ноҳияҳо ва шаҳрҳои Тоҷикистон ҳам ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо мекунем, лайка мемонем, подписатсия мекунем ва фикри худро оиди ҳамин навор, оиди хонаҳои фурӯшӣ дар комментария видео менависем. Ва дӯстони азиз, хотиррасонтон мекунем ки навор оиди отопления дар каналмон буромадагия аллакай ки чанд сомон ҳар моҳ сарф мешавад. Агар отопления набоша, пули свет чанд моҳ сарф мешавад, нархи батарея ҳар моҳа расходи отопления ва дигару дигар пурра маълумот оиди отопления шаҳри Душанбе дар ҳамун навор гуфтагем ки дар куҷои Душанбе отопления ҳаст, дар куҷои Душанбе отопления нест. барои ҳамин ҳатман канала хабар гирен, бидурен тамошош кунен, лайка айётон набурен. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ ҷойгир аст дар Чкаловск, Бустони Ҳозира. доми Ғалаба 24 мебошад. Дар 5 ошона қарор дорад. Бо таъмири хуб аст. Яхонага мебошад. Нархаш 170 000 сомонӣ. Савдоам мешава. Рақамҳои телефон дар рӯи экрана, WhatsApp, имо ҳамаш ҳастай. хона дар маркази ноҳияи Рудакӣ, 5 микрорайон, кӯчаи Гулистон, 1 ошона, 30 метри квадратӣ, як хонага. хона ремонти замонавӣ дора, мебел, кухни, гарнитура, термикс, об, свет, хулос ҳама шароитош ҳаст. Фақат медуреву зиндагӣ мекунӣ. хона баъди ремонт 6 моҳ зиндагӣ кардагиянд. тамом ҳозидарҳои хона маҳкам, аз сабабе ки соҳибош дар шаҳри Москва ҳастанд. дар ноҳияи Рудакӣ шинос доранд. барои ҳамин агар дар кор шуд, нишон метавонад ҳамун шиносошон. рақамҳои телефон дар рӯи экран аст. срочка мефурӯшанд. нархаш 13 000 $. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага байни 65 микрорайон, 30 метри квадратӣ, доми 4 этажа дар 4 ошона ҳамин хона қарор дорад. нархаш 213 000 сомонӣ. домои союзни панели мебошад, открытая лестница ва ба мошин ба Москва алишам мешава. рақамҳои телефон дар рӯи экран, WhatsApp, имоям доранд, савдоям ҳаст. хонаи фурӯшӣ боз дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира дар 3 ошона, бинои кӯҳна мебошад. метри квадратиша нагуфтагиянд. дар 1 советский ҷойгир аст. 300 метр ай раҳи калон дурай. нархаш 250 000 сомонӣ. савдоям дора. 1 советский ҷой беҳад нағзай. хонаи фурӯшӣ дар Профсоюз, шаҳри Душанбе, 2 хонага квартира дар 12 ошона, бинои советӣ, 50 метри квадратӣ. ремонти миёна дора ва и 2 хонагара 3 хонага переделка кардагиянд. дом худаш бино, яъне назди роҳдай, дар наздикиш детский садай, мактабай, супермаркетай, пури магазинай, обуш ҳамавақтаяй, лифтшам кор мекуна, отоплениям дора. бо хотиррасонтон мекунем дӯстони азиз ки навор оиди отопление ки аз мо бисёр бад хоҳиш кардан, мо буровардем. як канала хабар гирен. дар он навор мо пурра оиди отопление Душанбе гап задем ки чанд сумай, чӣ хелай, чи ай ва агар отопление набоша, суми свет чанд қадар расход мешава, ҳамаш дар каналмон ҳастай. ин хона бошад, нархаш 300 000 сомонӣ ай. рақамаш дар рӯи экранай. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 2 хонага квартира дар 9 ошона, бинои новостройка, 50 метри квадратӣ. бе ремонтай, дом бо сифати аъло сохта шудааст. лифт дорад, наздаш боғчаи кӯдакона ва масҷид ва бозори Ҳисор. нархаш 180 000 сомонӣ. савдоям дора. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Зарафшон, як хонага квартира ки 2 хонага кардагиянша, 57 метри квадратӣ, дар 4 ошона, бинои 14 этажаи новостройка. дом худаш назди роҳдай, техпаспорт дора,
рӯпарӯи мактаби ҳотанпеве дута балконам дора. Бе ремонтай, нархаш 270 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, якхонага квартира дар 5 ошёна, бинои советӣ, 42 метри квадратӣ дар 28 микрорайони чихе ки гуфтем шаҳри Хуҷанд. Ҳамагӣ як суратша дорем. Нархаш 175 000 сомонӣ, савдоям дора, ремонти миёна. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира дар 4 ошёна, бинои советӣ, 32 метри квадратӣ ҷойгир аст дар 1 советскии шаҳри Душанбе, бе ремонт коробка. Нархаш 220 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар пушти барқи Тоҷик, шаҳри Душанбе, доми 15 этажа дар 13 ошёна ҷойгир аст. 51 метри квадратӣ якхонага мебошад. ё соҳибош якхонага духонага кардагианд. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад ва алиш намешавад, фақат сум дар корай. нархаш 375 000 сомонӣ. дар назди ҳамин бино мактаб, садик ҳамаш ҳастай ва ҷошам нағзай. ҷоша камтар болотар мерай, аллакай масҷиди нав мешава, масҷиди калонтарин сохтагианд ку ҳавай мешава. ӯ тарафода аллакай донишгоҳи миллӣ, парки ҷавонон, дигару дигар. хулас ҷои нағзай. ремонтшам бинед беҳад ремонти хуб кардагианд. касида маъқул шуд занг занед. хонаи фурӯшӣ дар 112 микрорайон. 112 микрорайони шаҳри Душанбе беҳад микрорайони хубай. Наздикишда 82 микрорайон ва 91 микрорайон. Агар поёнтар равӣ, агар болотар равӣ, ҳамин зарафшон мешава. бо дар назди ҳамин микрорайон масҷиди мехкалонай, курутобхонаи олимай, нурай. хулас ҷои хубай. духонага квартира 40 метри квадратӣ бо ремонти беҳтарин. ябор хитон ремонтшам бинед чихе хубай. ҳуҷраҳош ҳамаш алоҳида, документош ҳамаш 100% бо ҳама чизу чораш фурӯхта мешавад. чизу чораш навай, оли истифода набурдагианд. хулас ҳама чӣ дора, лекин якта камбудӣ дора. ин хона полуподвал, яъне цоколни этаж. дар наворҳои пештара ман фаҳмодаги будам цоколни этаж полуподвал чӣ маъно дора, яъне ки ин хона дар подвали бинои новостройка мебошад. барои ҳамин нархаш 275 000 сомонӣ. барои ҳамин бо бинед аҳамияти треза надорад. хонаи фурӯшӣ дар цирк, якхонага квартира дар 2 ошёна, бинои советӣ, 30 метри квадратӣ мебошад. шаҳри Душанбе, нархаш 240 000 сомонӣ бо ремонти миёна. отопления дора, оинаҳои пластикӣ, пушти Агроинвестбонк. хонаи фурӯшӣ дар Гипрозем, духонага квартира дар 9 ошёна, 74 метри квадратӣ. квадратураш барои духонагара беҳад хубай. чихе ки гуфтем дар 9 ошёна, бинои 10 этажа мебошад, новостройка. дом худаш тайёрай ва ҳамин хона дута туалет дора. нархаш окончательный. нархаш бошад 268 000 сомонӣ. дигар арзон намешава. ориентир Гипрозем, назди заправкаи Фарозда. фақат харидорои конкретни занг зананд, равен тамошо кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, як этажа, 7 сотик замин, 6 дар хона дора. нархаш 190 000 сомонӣ бо арзонам мешава. ремонти хуб дора. фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. ошхона, ҳаммом, подвал, аловхона ҳамаш 100%. ай ду тараф дарвоза дора. рӯбарои дуюм заправкаи сурх. марҳамат дӯстони азиз, каседа дар кор буд. хонаи фурӯшӣ дар Бохтар, пештара Қурғонтепа, як этажа, 2 дархона, 8 сотик замин,
дар Хуросон деҳаи Раисафед лави роҳи Душанбе якум хонаҳо нархаш 155 000 сомонӣ савдоям дорад. Ва ин буд охирон хонаи фурӯшимон. То бози дӯстони азиз, ҳатман лайкро мемонем, подписатсия мекунем ва дар комментария фикри худро оиди навор менависем.